Дуруд, бинандаи азиз. Барномаи Ахбори Озодиро бо охирин хабарҳо аз Тоҷикистон ва ҷаҳон тақдими шумо мекунем. Имрӯз 23 июн аст. Сархати хабарҳо. Олмон як паноҳҷӯи тоҷикро бо писараш ба Тоҷикистон ихроҷ кард. Хешовандонаш аз сарнавишти ӯ нигарон ва дар изтиробанд. Амрико баъзе аз таҳримот бар зидди Эронро барои 60 рӯз беэътибор кард. Роҳ ба сӯи сулҳ байни ду кишвар ҳамвортар мешавад. Баъзе аз хабарнигорони тоҷик бар асоси қонуни авф аз зиндон раҳо мешаванд, аммо на ҳама. Пайвандони паноҳҷӯи 54-солаи тоҷик Асадулло Бобоев гуфтанд, ки мақомоти Олмон ӯ ва писарашро ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. Асадулло Бобоев пештар гуфта буд, ки узви Ҷунбиши ислоҳот ва рушд, як созмони мухолифи ҳукумат аст ва барои ҳамин ӯро дар Тоҷикистон ба тундгароӣ муттаҳам медонанд. Мастона Файзуллоева, ҳамсари Асадулло Бобоев, рӯзи 23 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, мақомот дар Душанбе шавҳарашро ба боздоштгоҳ бурда, писари 19-солааш Муҳаммадро ба дасти модарбузургаш супурданд. Шарҳи мақомоти Олмон ва Тоҷикистон дастрас нест. Ба гуфтаи Мастона Файзуллоева, шавҳарашро аз шаҳри Мюнхен рӯзи 20 июн бо ҳавопаймо ба Душанбе фиристоданд. Шарофиддин Гадоев, раиси Ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон, ин хабарро тасдиқ кард. Асадулло Бобоев рӯзи 8 июн ҳамроҳи писараш Муҳаммад Бобоев дар шаҳри Крайс Клеви дастгир шуд. Ӯ пеш аз ихроҷ ба Тоҷикистон гуфт, хадамоти муҳоҷирати Олмон ӯро барои мушкил дар санади иқомат ва ба поён расидани муҳлати зист боздошт кардаанд. Ва бар асоси қонуни авф ҳукми зиндони чанд хабарнигори тоҷик кам шудааст, ки баъзеи онҳоро ҳам ба ифротгароӣ гунаҳгор донистанд. Наздикони баъзе аз ин хабарнигорон умедворанд, ки азизонашон барвақттар аз муҳлати таъин кардаи додгоҳ озод мешаванд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе гузориш медиҳад. Ба иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, бар асоси қонуни нави афв, ҳукми зиндони хабарнигорон Далер Имомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ, Завқибек Саид Аминӣ, Аҳмади Иброҳим, Хуршед Фозилов ва Рухшона Ҳакимова 3 соли кам шудааст. Баъзе аз онҳо соли 2022 боздошт ва бо иттиҳоми узвият дар созмонҳои мамнӯъ, ки худашон напазируфтанд, аз 7 то 10 сол зиндонӣ шудаанд. Рухшона Ҳакимова соли 2025 бо гуноҳи ба гуфтаи мақомот хиёнат ба давлат ба 8 сол зиндон маҳкум шуда буд. Ин банди қонуни ҷиноӣ шомили афв намешавад, вале ҳукми Рухшона Ҳакимоваро ба хотири зан буданаш 3 сол поин овардаанд. Худи ӯ ва наздиконаш ҳеҷ гоҳ иттиҳомро эътироф накарда, ҳабси ӯро дорои ангезаи сиёсӣ донистаанд. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, Завқибек Саид Аминӣ баъди 3 сол кам шудани ҳукми зиндонаш 18 июл имсол, яъне баъди камтар аз як моҳи дигар, ба озодӣ мебарояд. Саид Аминӣ соли 2022 ба 7 соли зиндон маҳкум шуда буд. Абдулло Ғурбатӣ, хабарнигори дигари зиндонӣ, бо 3 сол кам шудани муҳлати зиндонаш охири моҳи декабри имсол раҳо хоҳад шуд. Додгоҳ Ғурбатиро ба 7,5 соли зиндон маҳкум карда буд. Наздикони Хуршед Фозилов рӯзи 23 июн ба Радиои Озодӣ гуфтанд, 3 сол ҳабси ин хабарнигор кам шуда, дар назар аст, ки ӯ моҳи марти соли оянда ба озодӣ барояд. Додгоҳи шаҳри Панҷакент соли 2023 Фозиловро ба 7 соли зиндон маҳкум карда буд. Ба гуфтаи пайвандонаш, аз 10 солу 4 моҳ ҳукми зиндони Далери Имомалӣ, блогер ва рӯзноманигори тоҷик, низ 3 солашро кам карданд. Аҳмади Иброҳим, сармуҳаррири нашрияи Пайк, ягона нашрияи мустақил дар шаҳри Кӯлоб, низ 3 сол барвақттар озод мешавад. Ин рӯзноманигор соли 2024 ба 10 солу 4 моҳи зиндон маҳкум шуда буд. Қонуни нави афв, ки рӯзи 16 июни имсол эълон шуд, зиёда аз 18 ҳазор касро фаро мегирад. Аз ҷумла беш аз 11 ҳазор нафар аз зиндону боздоштгоҳ ва муассисаҳои сукунатӣ озод ва ё парвандаашон қатъ шуда, муҳлати ҷазои зиёда аз 6 ҳазор нафар кам мешавад. Мулло Раҷаб ва Барот Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Пас аз қабули қонуни авф, ки 16 июн пазируфта шуд, саволи асосӣ ин аст, ки чӣ касоне авф хоҳанд шуд? Маҳкумшудагоне, ки авф намешаванд, чанд соли аз ҳукмашон кам мешавад? Оё ҳастанд маҳкумшудагоне, ки умуман авф нашаванд ва ҳеҷ соле ҳам аз ҳукмашон кам нагардад? Ҳамкори мо Иршод Сулаймонӣ бо вакили дифоъ Нусратулло Мирзоев дар ин бора суҳбате дошт ва порчаи онро ҳамроҳ мебинем. Дар ҳамин қонуни авф маҳдудияте аст, ки масалан нисбати як маҳкум шуда, агар солҳои пештара қонуни авф татбиқ шуда бошад, Ин қонуни имсол татбиқ нашавад. Бале, бевосита дар моддаи 8 маҳдудиятҳо омадааст, ки нисбати шахсоне, ки пеш дар асоси қонуни авф, яъне соли 2021 7 сентябр буд, агар ба ҳамин барои содир кардани ҷинояти вазнину махсусан вазнин, танҳо ду категорияи ҷиноята, вазнину махсусан вазнин, агар маҳкум шуда бошад, ин қонун татбиқ намешавад нисбати вай. Мегӯяд, ки қатъ кардани парванда дар марҳилаи тафтишоти пешакӣ аз ҷониби муфаттиш бо розигии прокурор, ин чӣ гуна сурат мегирад? Инҷа оё, масалан, қонун хавфи вай намебинад, суистифода аз мақому коррупсияву? Вале дар ҳақиқат дар асоси талаботи моддаи 27, 28 Кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қонуни Тоҷикистон дар бораи афв тартибашро мехоҳад, ки дар асоси аризаи шахс, яъне як шарти асосӣ, дар асоси аризаи шахс ва дархости адвокат, агар адвокат дошта бошад, дархости адвокат, қонун татбиқ мешавад. Шахсоне, ки дар ҷустуҷӯ қарор доранд, нисбати онҳо бошад, бе розигии онҳо, яъне қонун татбиқ мешавад. Дар ин ҳолат қарорро муфаттиш қабул мекунад, прокурор танҳо тасдиқ мекунад, дурустиамро месанҷад. Як парвандае, ки ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ будааст, ин ба зиндон кашидани Зайд Саидов, вазири собиқи саноати Тоҷикистон, яке аз соҳибкорҳои Тоҷикистон, яке аз чеҳраҳои сиёсӣ ва давлатӣ. Хуб, оё шумо гуфта метавонед, ки нисбат ба ин шахс ин қонун татбиқ мешавад ё намешавад? Зайд Саидов, ки бевосита барои ҷиноятҳое, ки муқобили сохти конститутсионӣ ва амнияти давлатӣ равон шудааст, гунаҳгор дониста мешавад ва маҳкум шудааст, талаботи қонун нисбати ӯ татбиқ намешавад. Не, татбиқ намешавад. Яъне чӣ ҷиноятҳое ки ҳаста ва категорияи ҷиноятҳо, не, татбиқ намешавад, ки ҳам қисми 447 эҷада, ҳам хоб 305-ам аста, барои мисол татбиқ намешавад талаботи қонун. Бинандаи гиромӣ, суҳбати муфассал бо Нусратулло Мирзоев ба зудӣ дар вебсайти Радиои Озодӣ дар нишонии озодӣ.org ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук ва Ютуб нашр мешавад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯзи 22 июн таҳрим бар зидди Эронро барои 60 рӯз беэътибор эълон кард. Ин тасмим дар нахустин музокираи Амрико ва Эрон барои даст ёфтан ба созиши сулҳ гирифта шудааст. Ҷонибҳо гуфтанд, ки тафоҳуми имзошуда барои оташбас дар минтақа, аз ҷумла миёни Исроил ва Ҳизбуллоҳ дар Лубнон, идома хоҳад ёфт. Ҳамкорам Каюмарс Ятто гузориши хабаргузории Ройтерсро тақдим мекунад. Иёлоти Муттаҳида бар асоси тафоҳумномаи сулҳ барои 60 рӯз таҳримҳоро нисбат ба Эрон бекор кард. Ҷей Ди Ванс, муовини президенти Амрико, аз музокира бо мақомоти Эрон дар Швейтсария хушбин буд. Дар умум 36 соати пурмаҳсул доштем. Ба ҳамин тарз идома медиҳем. Ҳарфи охир, таври ин субҳ гуфтам, музокираи мо таҳкурсӣ барои сохтани як ховари миёнаи дигар аст, аммо мо ҳанӯз хонаро насохтем. Мо сохтмонро идома медиҳем ва ин корест, ки мо хоҳем кард. Амрикову Эрон давоми 2 моҳ барои созиши доимӣ гуфтугӯ хоҳанд кард ва сабукии муваққатӣ ба Эрон ҳақ медиҳад, ки фурӯши нафташро оғоз кунад. Поёни ҷанг дар Лубнон ва боз шудани тангӣ ё гулугоҳи Ҳурмуз бахше аз гуфтугӯҳост. Мақомот гуфтанд, ки дар 2 рӯзи охир оташбас дар Лубнон риоя шудааст. Мақомоти Эрон шарт гузоштанд, ки агар шартҳо барои гуфтугӯ, аз ҷумла оташбас дар Лубнон, риоя шавад, музокираро идома медиҳанд. Дар пайи ҷанги Амрикову Исроил алайҳи Эрон, ки ҳазорон нафар кушта шуд, оброҳаи Ҳурмуз баста гашт ва нархи нафт дар бозори ҷаҳонӣ боло рафт. Рӯзи душанбе нархи нафт каме арзон шуд. Танишҳо ҳанӯз боқӣ ҳастанд. Эрон дар мавриди барномаи ҳастаиаш ҳарфи дигар дорад, вале мақомоти амрикоӣ мегӯянд, Теҳрон иҷозаи бозрасии марказҳои ҳастаиашро додааст. Агар Эрон бар тибқи созиш амал накунад, ман коре мекунам, ки бояд бикунам. Исроил, ки тарафи музокиракунанда нест, мегӯяд, ки амалиёташро дар Лубнон идома хоҳад дод. Дастури ман ба вазири дифоъ ва артиш дигар нашудааст. Низомиёни мо дар ҷануби Лубнон ҳақ доранд ҳар гуна таҳдиди мустақим бар зидди худ ё бар зидди сокинони шимоли кишварро нобуд кунанд. Артиши Исроил дар ин маврид маҳдудияте надорад. כדי להגן על תושבי הצפון ועל כל אזרחי המדינה. Хоҳари Маҳмадалӣ Ҳаид, муовини раиси ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломиро баъди шикоят аз вазъи бародараш дар зиндон ба майдаобошӣ гунаҳгор ва 546 сомонӣ ҷарима карданд. Гулбибӣ Ҳаитова рӯзи 16 июн аз шароити нигаҳдории бародараш дар зиндон ба Радиои Озодӣ ва Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ шикоят карда буд, вале чанд корманди ин идора шикоят карданд, ки Гулбибӣ Ҳаитова онҳоро дашном додааст. Радиои Озодӣ бо парвандаи мазкур шинос шуд. Дар ин санад омадааст, Гулбибӣ Ҳаитова рӯзи 16 июн бо кормандони Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, аз ҷумла Раҳмон Нуриддин, беасос ҷангу ҷанҷол карда, онҳоро ҳақорату дашном дода, тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардааст. Гулбибӣ Ҳаитова дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ин иттиҳомро рад карда, гуфт, касеро дашном надодааст ва танҳо барои беҳтар кардани шароити бародараш дар зиндон ба Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ рафта буд. Талошҳои мо барои гирифтани назари масъулини идораи зиндонҳо бенатиҷа буд. Рӯзи 20 июн пас аз анҷоми бозии дастаи Ҳосилоти Фархор ва Равшани Кӯлоб миёни мухлисон занозанӣ шудааст. Чанде аз ҳаводорони дастаҳои футбол ҳам захм бардоштанд ва ҳоло Федератсияи футболи Тоҷикистон қазияро баррасӣ дорад. Бозӣ дар варзишгоҳи ноҳияи Фархор сурат гирифт ва сабаби даъво ҳам байни мухлисон зоҳиран дашному таҳқири якдигар будааст. Гузориши ҳамкорони моро якҷо мебинем. Баҳсу кашмакаши мухлисони дастаи Равшан ва Ҳосилот. Ҳодиса 20 июн дар ноҳияи Фархор ва пас аз бохти дастаи Ҳосилот рӯй дод. Шишаи мусофирбаре шикаста ва бархе аз мухлисон бо сари кафида ба хона баргаштаанд. Бозии дастаҳои Равшан ва Ҳосилот дар доираи мусобиқа барои дарёфти Ҷоми Тоҷикистон гузашт ва бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Равшан анҷом шуд. Ҳар ду даста дар минтақаи Кӯлоб ҳаводорони зиёд доранд. Сабаби сар задани ҷанҷол маълум нест. Яке аз тамошобинони бозӣ оғози баҳсро ба суханони ба гуфтаи ӯ пасту баланди тарафдорони Равшан пайванд дод. Намояндагони дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб дар ин бора изҳори назар накардаанд. Дар Федератсияи футболи Тоҷикистон рӯзи 22 июн ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Кумитаи тартибу интизоми федератсия қазияро омӯхта қарор қабул хоҳад кард. Як манбаъ дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Фархор гуфт, нисбат ба баъзе аз мухлисон санади маъмурӣ тартиб додаанд ва эҳтимол онҳо ҷарима шаванд. Занозании мухлисони футбол дар Тоҷикистон пештар ҳам рух дода буд ва барои ин кор ҳам дастаҳо ва ҳам мухлисонро ҷазо додаанд. Баъзе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳомиёни ҷонварон дар Тоҷикистон вокуниши мақомотро ба шиканҷаи рӯбоҳи навзод дар ноҳияи Нуробод сабуку нокофӣ хонданд. Дар наворе, ки аз 19 июн дар интернет мечархад, чанд наврас намоишкорона гӯши як бачаи рӯбоҳро бурида, аз ин кори худ хурсандӣ карданд. Вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 22 июн гуфт, наврасону волидони онҳоро пайдо карда ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарондаанд. Ба иттилои манбаъ, нисбат ба падару модарон барои иҷро накардани ӯҳдадорӣ оид ба таълиму тарбия санад тартиб дода шуд. Бархе дар шабакаҳои иҷтимоӣ изҳори ҳайрат карданд, ки чаро маъмурони милиса ин афродро барои муносибати бераҳмона ва шиканҷаву азияти ҷонварон, ки дар қонун пешбинӣ шудааст, ҷазо надод. Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон низ 22 июн гуфт, ҳодиса дар деҳаи Капонак дар ноҳияи Нуробод рӯй дода, мақомот бо наврасону волидонашон суҳбат карданд. Ба навиштаи кумита, наврасон гуфтанд, аз қонун ва паёмади корашон огоҳ набуданд. Сипос, ки барномаи Ахбори Озодиро тамошо кардед. Агар хоҳед, ки аз хабарҳои рӯз бехабар намонед, сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Тиктоку, Телеграм, Фейсбук, Инстаграм ва Ютубу Иксро пайгирӣ кунед. То барномаҳои дигар, Худо ёру мададгори шумо бод.